духтарои аҳли гурӯҳ, ҳозир ман дар шумо дар ҳамин коғаз тарзи пора кардани халате ки пешаш планка дора ба кнопка ё ки тугмаи калон мечаспонем ҳамхеле нишон медиҳем размери хидмати духтаро. Ман рости гап 3 метр резинка, материали резинка барашка мегӯянд, резинка ҳамхеле дорум. ҳозир аҳаваи духтанда материали мо ҳозир ман гирифтагим нагӯя ки нами 3 метра, ина дурозиш 3 метр, ина 3 метр, кушодиш боша 1,40, ина кушодиш, ина дурозиш духтаро. ана ман ҳамин материал чӣ хел пора мекунам духтаро. ҳамин материал 3 метра мекушам ҳамаша, қад як чилша тарафи хид мемонам. айда тарафаш кромка дора, айда тарафаш манам хел кромка дора духтаро. ин ҷои милкоша резинка кашида меистаку. барои ҳамиқа духтаро ман аввал як тарафаш резинкаша меброрум, полностью меброрум, як дим тарафаш чақа намешам. ба ҳамин тарафи бировардагим то анами тарафа 75 сантиметр чен мекунам. кушоди поён, халат поёнаш нихе кушодак биёяд, хеле ранги трапеция биёяд. поёнша 75 сантиметр мемонам. қайчи зада анхе ҳамаша туғри када 75 сантиметр анхе меброрам. рост 3 метр анхе меброрам. ин тараф 3 метр паҳмиш мемона, ин тараф 3 метр борикиш. борикишам қана мемона, даже остин да меброя. ҳамин тарафи остин меброрум, боз зиёдтӣ мекунад даже. барои ҳамин пеш аз зиёдтӣ остина бировардан, ман бо айбари ҳамин остин 5 сантиметр дига моҳираро ҳисоб накарда 5 сантиметр дига меброрум. ин барои аптачкаи пеша, барои ҷои тугмаи пеша ана тараф. баъд ин боқимондааш 2 остин пора мекунам, мумкин ки даже изоршам буброя. ана кира бо чико кадамо дар кора. вақте ки мо 3 метра да тақсим кардем, ин борика яъни мондем, ани 3 метр ки 75 сантиметри борика пора кардем, да тақсимаш мекунем. 1 метр иси, 1 метр усу. равиши вилурора миёвем духтаро. равиш дора, пат дора. мисол патоша нигоҳ мекунем. пат сини боло агар биёя, ана хеле боша паташ, тарафи хитон бимонен, сафедӣ мезана. анами паташ сини болои боша, бояд шумо мана хел бигирен ки пат тарафи боло боша, баъд шумода сиёҳӣ мезанад. инам хай зависит аз шумо, шумода чӣ хеле ки маъқул боша, хоҳ тарафи сафедиш, хоҳ тарафи сиёҳиш. баъд диққада карда ҳозир пораша нишонтон метам. баъде ки духтаро 1 метр тақсим кардем, дита болои ҳам мемонем, равишоша туғри мекунем духтаро. диққадаш мекунем. яташ пешак, ина яташ пиштак. пиштака ҳар як кадамша ман хел диққади када мемонем. болои ҳам ҳардиша якҷоя пора мекунем. ин ранги пешчи пора намекунем. ранги китай прямое ки ман шумода нишон додам, хеле пораш намекунем духтаро. баъде ки пора кардем духтаро, болои ҳам монда, аввал гардана меёем. гардана калон намегирем. хаки коғаз ки ҳастем, дар ин шумо сантиметр хати нишон наметем. хеле гап мезанам ки гардана 7 сантиметр мемонем. ина 7 сантиметр ки мондем духтаро, манам инҷа мешава. даҳани киртара миёвен. 20 сантиметр мепушен, 10 сантиметр мепушен. рости бад намекашен. инҷа бояд угл наёя. ҳамин хеле мекашен ки плавна биёян, хеле анхе бояд шавад. манам хеле инҷа бояд горбик наёя. манам хеле горбик наёя. ина нигоҳ кунед, ин аста то поёна меравем. ана гардан ки майда ки ҳаста, значит мо китфа калон мегирем духтаро. китфмон агар ки дар киртаи оддӣ 6-7 пушем, ҳозираш дар шумо 10 мемонена, зиёдтиш қати 12 сантиметр монда хатта мекашен. ай поёни ҳамин хат 1 сантиметр дига монда, я тарафи поён мекашен духтаро. анам хел. баъд ай нуқтаи боло, ай нуқтаи боло то иҷара 20 сантиметр монда як хати рост мекашен. ин тарафша манахе мекунем. дар ини ҳамира гирдшакл мекашен. манам хел. агар хоҳед ки вутичкатон ай поён биёяд, шумо рости иҷа чен мекунед. агар ки не, пеши банди даста чен кунед, баланди вутичка як ҷо биёяд, ҳамҷара хатча монен.
баландии сина ра ёвен, баландии груди ман аинҷа то инҷа чанде аста меёвен, нуқта серединара меёвен. Манам хел кушодии аи нуги сина ба и нуги синара ёфта, ина центри мо анамиҷа шуд. Анами вутичкара бо ҳамин мечаспонем анам хел карда аз баландии китф миёнам меёвен ростша. Мана рости иҷара гуфтем, рости ҳамидам ирам мемонен. Аиҷа чанд қа иҷара чен карден, иҷарам ҳамиқа чен карда серединаи центри ира меёвен. Ира бои пайванд мекунем духтаро. баъд бо поёнтар анамиҷа чанд сантиметри ҳастай мондагӣ байн и вутичка ба и вутичка ҳамиҷара монда бо центри поён наёфта. Анамхе ира далши хата мекашен. баъд обхват груди духтаро, обхват грудитонро чен мекунем. обхват груди ман мисол 50 сантиметрае, 25 меғалтам, 25 не 28 29 мемонам. аввал пеш айва ёфтан ман аввал даҳани манамиҷара як борига чен мекунам таи кашаки тайёруш хатяби ман тайёрша 25 мепӯшам. ақаллан ҳамҷа ҳаққои духушқати ҳаққи духушқати 26-27 сантиметр боша. баъд поёнтарак 5 сантиметр ҷо монда и барои чи мо обхват груди айтаги каш чен намекунем духтаро. обхват груди рости манами синае то рости ҳами синае 5 сантиметр мефурем. баъди 5 сантиметр поён фуровардан шумо манами миёна ёфтаги ҷотона ёфтанда манам хел омада манам хели поён мерена ба исша поён рости ҳамиҷа тарафи поён секунҷа мерен. нахоҳен агар бо обхват бёдерам чен карда тангтаракш мекунем. поёна мо айман трапеция мебе ай рости миёнам тарафи поён трапеция мерава. вутичкара мегирам ҳамҷара мебурам пушту пеш ҳардуш яхела мебурам бо мечаспонам. анака духтаро ҳози майра мебурам нигоҳ кунед. як зидгаша пешаки гум духтаро мо болои ҳамон дагием ку пуштаку пешака пешай буридан аввал гарданам туғри мекунен. гардана ним сантиметр аи кунҷ истар монда тарзи духтани ман ҳами хелай духтаро. ҳар як дузанда ба худаш қонуну қоидаи хуча дора. ман да ҳамихе удобния барои ин ман ним сантиметр истар монда ай лишни мемонам ки вақти духтани ай тарафи дурун гардиш кардани ҳами гирдака ҳамиҷа манда халал нарасона. баъд ай ину айнами рости ҳамиҷа то иҷара 3 сантиметр да куртое ки мисол беварадник боша бестойка бечи мисол шумо 3 сантиметр бо чиқиртар хоҳен чиқиртар агар ки не 2 сантиметр мемонен барое ки мо планка дорем бояд гарданмо чиқир нарава. ман хе рост кашида дарши мебурорем. ози аввал гардана мебурем ҳама ҳамҷора бурида баъд пуштака яним карда пешакша мебурем. духтарои аҳли гурӯҳ бояд сидгаро гуфтанӣ намонад айҷа ки баъд саволш бисёр мешава. бисёриҳо просто вутичкарамта рост мебурана бо ҳам хе рост медузан. ана асос қоидаи и вутичкаи манами релефни асос қоидаш дар чи аста ки шумо бояд миёна бигирен ва ё ки мисол миёнша гирифтан мехоҳанд духтаро вақте ки шумо айнами нуқтае ки сари сина ёфтагино ана миён бо ҳами чанде гуфтам ку иҷа мемонем бо ҳами қайга поён монда вақте ки поёнтар ёфтен поёншам ки ёфтен и ҳамара чен карден манхе сета бояд чӣ шава сета манхе середина шава ай ҳами мобайн 1 сантиметр и тараф 1 сантиметр и тараф духтаро и миёна ай миён баъд ай ҳами тарафи боло гирифта манхе шумо бояд манай хел бояд биёен ва бо то иҷара омада нуки иҷада бояд анхе буроен
духтандан бояд анам хеб дузен духтару и хел вақте ки духтен гардиш да омаден ами айну гисна поёнтар камта сар карда мебиёен то миёна чиқир мерен 2 сантиметр 1.5 меша 3 бабу меравед поён метунен чиқирам нагирен мисол 1 сантиметри и барои чи барои миёна ҷамъ кардан барои дарун ровардан ана бо камакакига баъд ай миён мегирен он касоне ки мехоҳанд ки бо дуюм вытичкаи просто берникна манами грудя поёнша чен мекунен мисол косачаи синара поёнша чен мекунен чанд сантиметре ҳавая дар ин тараф оварда миёна бо миён миёвена просто як хати рост медузен духтару да бараш